То ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров 100 корхонаи саноатӣ сохта ба истифода дода мешавад. Раиси ноҳияи Бобуҷон Ғафуров Зафарбек Давлатзода дар ин бора дар нишасти хабарияш маълумот дода зикр намуд, ки ҳар сол 20 корхона мавриди баҳравардорӣ қарор дода мешавад. Ноҳияи Бобуҷон Ғафуров яке аз ноҳияҳои бузурги саноатӣ дар вилояти Суғд ба шумор меравад. ҳарчанд дар ин ноҳия корхонаҳои хурду бузурги саноатӣ фаъолият мебаранд, аммо дар давраи 6 моҳи сипарагаштаи соли 2022 30 адад корхона аз фаъолият боз монданд. Аз ин шумораи корхонаҳои фаъолият накарда 15 ададаш мавсимӣ буда, 15 адади дигараш умуман фаъолият набурда истоданд. 30 корхонае ки имрӯз мо дар ҳисоби оморе ки шумо дидед нишон медиҳад ки имрӯз мо проблемаҳое ки дар ноҳия ҳаст манфӣ 30 корхона кор накардааст. Ин аз ин 15 корхона мавсимӣ мебошад. Дар ҳақиқат 15 корхона дар ноҳия умуман фаъолият намекунанд. Оидаи мо мана мутахассисои соҳа ҷа омор ҳастанд, шӯъбаи саноат ҳастанд. ҳаракат кардем ки ҳамин корхонаое ки умуман солҳои 5 соласи фаъолият намекунанд муваффақияти давлатӣ бароварда, баъд он корхонаое ки имрӯз мо нақша кардагӣ бахшида ба 35 солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 100 корхона. ҳар сол мо бояд 20 корхона то 35 солагӣ ба истифода дадем. Ин 15 корхонаи мавсимӣ ки имрӯз кор накардааст, аллакай фаъолияти худро аллакай баъзи корхонаҳо оғоз карданд. ҳоло дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров беш аз 581 нафар шахсони бешуғл дар қайд мебошанд, ки онҳо дар марҳилаи боҷаи корӣ таъмин шудан қарор доранд. Давоми соли 2021 беш аз 6000 нафар дар корхонаҳои гуногун ба кор ҷалб карда шуданд, ки аз ин ҳисоб зиндагиашонро пеш мебаранд. Шахсони боҷаи кор таъмин гардида дар асоси ташкил намудани ярмаркаҳои ҷойҳои корӣ холӣ ба кор ҷалб шуданд. Имрӯз масъалаи мо 12 маротиба дар 6 моҳа ярмаркаи ҷойҳои кории холӣ ташкил кардем. мо эродам гирифтем 12 бор кам аст. Имрӯз ина бисёртар мо дар оянда бисёртар ташкил мекунем ва он шаҳрвандони ки имрӯз бекор ҳастанд ҳаракат мекунем ки дар рӯзҳои наздик ба ҷои кор таъмин кунем. Дар нишасти хабари раиси ноҳия ҳамзамон дигар масъалаҳо низ мавриди пурсиш қарор дода шуд. Яке аз он ин вазъ дар марз буд, ки раиси ноҳия гуфт ҳоло вазъият дар марз муътадил буда ҳамеша дар зери назорат мебошад. мо бо раиси ноҳияи дайраки ҷумҳурии Қирғизистон ҳар рӯз дар тамос ҳастем. Ягон проблемае ки аз тарафи шаҳрвандони Қирғизистон ё Тоҷикистон ягон рӯй медиҳад, мо телефон мекунам дар тамос, ҳама масъалаи дар доираи ваколати худ мо ҳал мекунем. Хеле гуфтед мо чанд воқеаҳои барпо кардем дар ҷамоати деҳоти Стевард, ҷамоати деҳоти Обшикалача. Бо ният дорем ки рӯзҳои наздик боз як пирҳои кору шаҳрвандои мо якҷоя бо шаҳрвандони ваҳҳо пирҳошон қатъи воқ ронда ҳамҷур яке ошик карда бохӯрем якҷоя бо суҳбат кунем. Вай сол ҷангое ки шуд якбора назм намешавад марҳила ба марҳила. Аллакай аз тарафи ваҳҳоям нисбати шаҳрвандои мо нисбати Тоҷикистон яътори назорам моям ҳамин ҳамсоя аз тарафи худо додагӣ. ҳамин ҳамсоя қирғиз мо ҳам бояд қатъи якҷоя зиндагӣ кунем, ҳамсоягӣ ҷошо бибарем. Дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров мувофиқи нишондодҳои таҳлилҳо дар 6 моҳи сипарагаштаи соли ҷорӣ 537 адад ҳодисаҳои ҷинояткорӣ ба қайд гирифта шудааст. ҳолатҳои содиршавии ҷиноятҳо аз ҷумла ҷиноятҳои соҳаи кофтукови ҷиноӣ 2 адад аз тарафи ноболиғон ва бо иштироки онҳо 8 адад, дар ҳолати ноаён содир шуда 9 адад, таҷовуз ба номус 2 адад, бо роҳи оперативӣ 4 адад, одамкушӣ 3 адад, дуздӣ 9 адад, расондани зарари вазнин ба саломатӣ 4 адад тамоюли камшавӣ дорад.